ба нафароне ки бо мо наздик ҳастанд дар пайи ҷустуҷӯи ин духтарак шавем ва ин хонумро бо мурури вақт пайдо кардем. маро бибус бо лафзи ҳақиқат, маро бишнос бо чашми муҳаббат, маро бибус бо лафзи ҳақиқат, ки бе ишқу ҳавас безори ҷонам. ва аз ҳамин чиз метарсидам. Мехондам хай дар хона, мисол намехонам, рӯз дар роз қариб шеър мехонам, хонавода уже хаста шудаган аз овозои ман. Сафина Бону замзама намуданд. Дар комментарияш худатон тасдиқ кунед ки садояш ба кадоме аз ин овозхонҳо расид. Ай ёр ёр ёри мане, ай ёр ёр ёри мане, ай ёр ёр ёри мане, ай ёр ёр ёри мане. Сари кӯят давидам, туро дар ханда дидам, гули шодӣ бичидам, ай ёр ёр ёри мане. 18 сол доред? 18 сол дорам. ҳозираш ба 19 қадам задам. дӯстони азиз, агар аҳамият дода бошед, муддати 2 соли равна мешавад ки мо ширкати Бахаро ба шумо тавсия метиҳем. ширкати Баха 13 соли корӣ дорад ва дар тӯли фаъолияти худ бисёр муҳоҷирони азизро бурда аз сарҳад гузаронда документҳояшонро ба қавли тахт карда овардааст. бо мошинҳои комфортни ва инчунин скидкаҳои бонуфуз ҳама вақт муҳоҷирон ба ӯ ҷалб мешаванд. дӯстони азиз, агар хоҳед ки бемалол шуморо бурда аз сарҳад гузаронанд ва ҳуҷҷатҳоятонро сари вақт тайёр карда биёранд, пас бемушкилӣ шумо метавонед ба Баха муроҷиат намоед. Салом тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. бо як дуруди тоза нисори якояки шумо арз месозем ва ҳамаи шуморо бо омади наврӯзи хуҷастабай шодбош мегӯем. дар рамазон чӣ ҳол доред? боварӣ дорам ки ҳолатон хуб аст ва як энергияи хуб аз ҷониби худованд ба шумо орзумандем ва мо пайваста аз пайи ҷустуҷӯи одамоне ки талант доранд, истеъдоди нотакрор доранд, садои хуш доранд ҳастем ва мемонем. ва имрӯз дар барномаи мо бо ҷустуҷӯҳои зиёд нафареро пайдо намудем. аксарият барномаҳои моро аҳамият дода бошед, бисёриҳо хоҳиши иштирок кардан доранд, вале мо ба гӯшамон садое расида буд ва то имрӯз симояшро надида будем. аҷаб садои ширине дорад, аҷаб талант, истеъдод дар замираш меҷӯшад ва ҳамин чиз сабаб шуд ки ба нафароне ки бо мо наздик ҳастанд дар пайи ҷустуҷӯи ин духтарак шавем ва ин хонумро бо мурури вақт пайдо кардем ва ба меҳмонии барномаи нав ба нав бо чеҳраи ҳунар даъват намудем. биёед тамошобинони азиз, беҳтараш ин садое ки моро мафтун сохта буд бигзор шуморо низ мафтун созад. як садои дилнишин дар иҷрои Сафина Бону якҷоя мешунавем. Первый луч рассвета бродят по проспектам города. Улицы проснулись, солнцу улыбнулись молодо. Я шепчу как другу: здравствуй, с добрым утром, город мой. Как красив и наряден ты в окружении снежных гор. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. С детских лет не скрою, так любимый мною город мой. Звонкие реки, древние чинары гордые, вьется, как тропинка, речка Душанбинка горная. В ней звенит эхо всех долин, где тюльпаны нежно цветут. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. офарин мегӯем ба Сафина Бонуи нозанин ки бо ин садои ҷарангосӣ тавонистанд ки моро мафтун созанд, шуморо низ мафтун месозанд. худо хоҳад ки барномаи мо ҷолиб мегузарад бо ин бонуи серталант, хушовоз. ва пеш аз оне ки барномаро оғоз кунем, дар бораи худ мехоҳам каме маълумот диҳед. шумо зодаи куҷо ҳастед? чанд сол доред? аз куҷо омадед? мақсад шумо духтари Душанбе шаҳр ҳастед? ба тамошобини мо назар кунеду каме маълумот диҳед. ман зодаи ҳамин шаҳри Душанбеи худамон ҳастам ва дар оилаи оддӣ, дар оилаи коргар. модарам бошад муаллима мебошанд, падарам бошад ронанда. як оилаи чӣ гӯям, простой ба гуфти бале, одамони оддӣ. одамони оддӣ. ва ту
طول 18 سال شد که من در همین شهر دوشنبه 18 سال دارید 18 سال دارم وزیرش به 19 قدم زدم و عین حال دانشجوی کورس یک می باشم. در دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری میخونم در فاکولته مالیه و قرض اختصاصی. در اویله 4 نفر می باشیم. من کنجگی می باشم و از خوردی چی گویم شوق ذوق همه خیلی چیزا داشتم و دلم نمیشد که هم خیلی چیزا به روام داد. میترسیدم راستی که حاضی کی نمیگذاشت کی جنگ میکرد کی سیاست داشت که شما میترسید؟ نه سیاست هم نه اوله ما در این خیلی چیز زید نیستن نه که خودم میترسیدم بلکه که حاضر گپ‌های آدما میبینم بعضی کامنتاریای همین قدر سراینده‌های مشغول هستن میبینم از تنی برای خودم زیق میشم که این قدر آوازی شیرین و خوب دارن بنابر در این نگاه نکرده سرم نه این قدر کمی ها و کامنتاریا میبینم خیلی زیق میشم برای همین من ترسیدم که مشهور شوم یکی هم خیلی چه گویم هازی هر خیلی سایتای بله از دشنامی خیتی از دشنامی از خیتر هم خیلی چیزا به حد میترسم برای همین هم وقتم نمیشد خیلی خوندن یه وقت با کار میکردم هم خیلی دیگر به این کار دیگه مشغول نشدیم. زندگی میدانی مبارزه هست. شما با گپی کس گوش نکنید و اما استعدادی که در دل هست پیش برید نشون دید. مهارت شما رو اونهایی هستن که قبول میکنن اگرچه 10 نفر 20 نفر خوش نداشته باشن فکر کنید که 80 90% شما رو خدا خواهد قبول خواهند کرد. خیلی شاید این برنامه شما یک هم سنجش شد و هم یک کوپرو که شود که دل به دل راه یابد و مردم شما رو خوب قبول کنند. نصیب. از این رو تماشاچیان عزیز چون سفینه بانو گفتند که مادرشان معلمه پدرشان راننده هستند و اینچنین خودشون در دانشگاه سیاحی تحصیل میکنند. این رو ببینید که چقدر فرسخ‌ها دور است از دنیای صنعت و شعر و ترانه. چقدر یک دخترک توانست که مقصد در اویله یگان نفر صنعتکار نیست در دانشگاهی که تحصیل میکند عموما ربط ندارد با صنعت یک باره این تلان رو این چیز از خوردی پیدا میشد از هر یک بیشتر آدم. سرودهای کیو دیده شما گوش میکردید و مفتونی او میشده؟ من تا حاضر سرودهای پیشینه رو نغز میبینم. شما این روز به تماشا بینیم و از کدام سرانده تاجیک سرود زمزمه میکنید؟ نصیب باشد از مدینه یک نظر بم بهترین و مدینه چون در تاجیکستان و عموما در کلی دولت‌های فارسی زبان محبوبیت رو صاحب است و امروز سفینه بانو میگویند که من میخوام که یک سرود مدینه رو زمزمه کنم. میشنویم؟ شینم سر سنگ جای تو رو یاد کنم اویم به گذرگاهی تو فریاد کنم فریاد کنم اگر جوابم ندهی خاکی سیاهی بر سر خود باد کنم جانان بهار شد است و کی می آیی اویم به گذرگاهی تو فریاد کنم ای یار یار یاری منه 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 سری کویت دویدم تو را در خنده دیدم گلی شادی بچیدم ای یار یار یاری منه سری کویت دویدم تو را در خنده دیدم گلی شادی بچیدم ای یار یار یاری منه ای یار یار یاری منه ای یار یار یاری منه. تشکر صدایتون خسته نباشد سفینه عزیز و این مهارت رو که شما در ضمیر خود پروریدید در دانشگاه هم کسبان معلمان از این خبر هستند؟ بله هستند. یکم بار در دانشگاه گویا در همین چرابینی در نوروز صدای مرا شنیدن و هم خیلی شد که پیش از این چند چرابینی
ман рости гап метарсидам ки хай ҳам курсон ёки ягон донишгоҳ будагиён хай чихе ва гуфти рӯзҳо издиватсия мекунанд ва аз ҳамин чиз метарсидам. Мехондам хай дар хона мисол намехонам, рӯз дароз қариб шеър мехонам, хонавода уже хаста шудагиан аз овозҳои ман. падарон дар зиндагӣ сахт гир мешаванд нисбати бале ҳа. меҳрафрӯз чанд вақт шуди ки якдигарро надидем. Росташро гӯ, ту тағйир ёфтаӣ? Дар куҷо кор карда истодаӣ? одам бекор мешидаст, кор мекунам. ин қадар пулу мақсад ки даромад аз кадом ҳисоб? дар ширкати Фаберли кор мекунам. эне чихе? бале ҳар зане ки хонашин аст ё коргар аст ё донишҷӯ метавонад ки ҳам таҳсилашро идома бидиҳад, ҳам кори хонаашро анҷом бидиҳад ва ҳам дар ширкати Фаберли кор карда сумми калон ба даст биёрад. яъне ҳамсарам модарам янгаҳоямро метавонам ба ин компания азо кунам? метавонад дар хона нишаста кор кунанд. барои онҳо маълумоти олӣ, таҷрибаи кори, диплом, донистани забонҳо шарту зарур нест. танҳо як телефон, ватсап, интернет. мукофоту туҳфаҳои дигар дорад? албатта хеле зиёд. агар каме кӯшиш кунӣ соҳиби пули калон, мукофотҳои пулӣ ва дигар чизҳои қиматбаҳо мегардед. дар ин ҷо рақам мегузорам. метавонед муваффақиятҳояшро аз худаш бипурсед ки дар чанд соли ахир чӣ қадар бурдборӣ овардааст дар кору пайкору зиндагиаш. Амқа гап мегӯянд ки чӣ хеле ки равед наравед ба роҳи рост мақсад равед. Чӣ коре кунед накунед ба роҳи рост равед. ба чӣ корегӣ машғул набошед. Вақте ки ман дар ҳақиқат духтарон обрӯи падаронанд. бале боз мо се духтар ҳастем. Ман кенҷагӣ ки мебошам. писар нест дар оила? писар ҳаст, якта писар, якта акам, калони як писар ва се духтар. акаҳо чӣ мегӯянд? Акаҳо хай акам худ шукри худо хай ганда нестанд. ихе чизо дар ваям зид нестанд. ихе накунед, ихе напӯшед. хай медонанд ки худамон хай уже ба воира расидагӣ медонем чӣ пӯшему чӣ. Просто ҳам қашан мегӯянд ки гуфти гапо на открыто и не слишком хай закрыто ихе чиз. Да? Ҳамқа гап шумо мегӯянд. риоя мекунед ҳамон хай ҳозирашта риоя чизе ки онҳо мекунем. гӯянд? умуман шумо дар вай ҳастанд озмунҳои овози тиллоӣ кӯшиш накардед ки иштирок кунед? Не, ман дар озмуна аз вақте ки таҳсил кардам мактабро аз синфи якӣ дар озмунҳо уже иштирок мекардам. аз алифбо сар карда то синфи 11 иштирок мекардам ва бисёр сертификат, ифтихорнома, бисёр ҳамхе диплом, ҳамхе чизо дорам. Лекин дар ихе озмунҳои калон ҳозираш ба иштирок накардам. метарсидед ки иштирок кунед? ҳам метарсам, ҳам намедонам, на вақт мешуд, ҳамхе дига вай накардем. тамошобини мо дӯст медоранд ки боз шумо суруд замзама кунед. ва имрӯз аз кадом сарояндаи тоҷик боз суруд замзама мекунед? намедонам ба шумо кадом сароянда бисёртар биёед писанд беҳтараш аз сурудҳои замони пешин мешунавем. аз Наргиз Бандишоева агар ки тавонед марҳамат мешунавед. ман дига танҳо наям байни замину осмон. ман дига нозир наям бо хандаҳои ҳамаён. ман дига мавзӯ наям байни холи ҷаҳон. ман дига нозир наям бо хандаҳои ҳамаён. ҷони ман омадӣ сад сол дар дер омадӣ. ҷони ман хуш омадӣ сад сол дар дер омадӣ. маро бибус бо лафзи ҳақиқат. маро бишнос бо чашми муҳаббат. маро бибус бо лафзи ҳақиқат. ки ба ишқу ҳавас безори ҷонам. ҳеҷ кас чун ман наменозад таманнои туро. ҳеҷ кас чун ман намебахшад гуноҳои туро. аҳсан мегӯем, офарин мекунем. аҷаб садои ширину гӯшнавоз доранд. тамошобинони азиз, ман шуморо ҳакамони ана ҳамин барномаи худ эълон мекунам ва шумо ҳақ доред ки аз миёни ҳамин 3 ё 4 суруде ки Сафинабону замзама намуданд дар комментарияш худатон тасдиқ кунед ки садояш ба кадоме аз ин овозхонҳо расид ва ин маҳорат дорад дар ҳақиқат ё не. дар воқеъ биёед дастгирӣ мекунем. чун мегӯянд ки дурдона ҳеҷ вақт зери
мавҷи дарё намемонад ва рӯзе рӯи об мебарояд ва ҳамин дурдонае ҳаст ки мо меҷустем ва худо кунад ки ин истеъдодашро сайқал диҳад ва рӯи саҳнаи тоҷик ҳунарнамоӣ кунад. Шумо ваъда медиҳед ки мақсад соҳиби оила соҳиби бахти сафед шуда ана ҳамин истеъдодро дар даруни худ намекушед? Не, ман ваъда медиҳам, не ки ин ҳама чиз аз тақдир вобаста аст, балки мебинем ки ҳар хел мардҳо ҳар хел ин чизро бале, мақсад мардҳо дӯст намедоранд ки ҳамсарашон овозхон бошад. сароянда бошад дар Бале. пеши мардум. ин хел чизҳо бисёр сарояндаам агар аҳамият дода бошен, ба шавҳар ки баромаданд саҳнаро гуфти гапо тарк мекунанд, чунки ба шавҳараш хеле маъқул нест ки Баъд ӯ шумо дар чӣ? пеши ман ҳоло ҳечи гуфтан наметавонам, барое ки ман ҳастанд нафароне ки мақсад ки ба шумо хостгор фиристода бошанд, яъне ки дӯст писар доред? ҳоло не. ҳоло хел мекунам ки хеле барвақт аст, ба ин чиз ҳоли нарасидем. Хостгор ҳаст, хеле уже калон шудаем, моям мебиёнд хостгор, хеле ҳоло хондан. Харидорони духтарони зебо кам нестанд ва ман боварӣ дорам ки хостгорҳо дари шуморо ба фикрам мекӯбанд. Ин шумо ки имрӯз тасмим гирифтед ки бояд хонед, таҳсилатонро идома диҳед, ҳоло дар ин фикр нестед, яъне ки бахтро фикр намекунед ҳоле. ҳоло не. Шумо дар кӯшиш накардед ки дар консерватория таҳсил кунед, ба донишгоҳи санъат ва фарҳанг дохил шавед? Не, дар ҳамин фикр ҳамин қасо наомадам, чунки хеле дар як литсей хондам, аз синфи 1 то 11 барои ҳамин ҳамхе дигар рафт. Чӣ хел гӯям? Дигар натонистам аз он ҷо рафта да. Як ҷое ки одат мекунӣ, дигар намехоҳӣ аз он ҷо рафта. Хеле привычка ворид мешавад. Чӣ хеле ки дарахт дар як ҷо инкишоф меёбад, ҳам хел. Шумо машғулияти дигаре надоред? Мақсад мактуб нома менависед ё ки таронаҳои ошиқона эҷод месозед? Мақсад чӣ талантҳо доред? Ман бисёр дар чӣ хеле гуфтам озмунҳои мактабӣ иштирок мекардам. Бисёр рақс мекардем. Ба рақс бо машғул будему ва ҳам сарояндагӣ хеле кам. Ҳамин сол шуд ки ман бисёртар ба ҳамин чиз машғул шудам, ба сарояндагӣ. Дар чорабиноии донишгоҳ ҳатман ҳастед? Ҳатман ҳастам, бале. Суруд замзама мекунед? Суруд на ду чорабинӣ шуд ки ман суруд замзама мекунам. Суруди киро хондед? Суруди Зайнура Плодовара дар вай хондам. Дар Наврӯзӣ гуфтам ку баҳор будам, хондам. Ҳамин сурудро хонда будам ва пеш аз ин ҳамин сурудое ки имрӯз дар барнома хондам, ҳаминҳоро мехондам бисёр. Азбас ки мо дар арафаи иди Наврӯз қарор дорем, омадашро бесаброна интизорем, хусусан дар баҳори хуҷастсафар қарор дорем, биёед беҳтараш суруди Зайнураро замзама кунед, то як роҳате бардоред. Бин гули лола, булбул ба нола, борону жола, омадааст баҳор, рӯи сабза, бо нозу ғамза, равон фирӯза, омадааст баҳор, овози ситор ба дашту кӯсор, оварда хабар, омадааст баҳор. Лаб-лаби ҷубор як гули анор, оварда хабар, омадааст баҳор. Омадааст баҳор бо нағмаи тор, бо гулу гулзор, бо бӯи нигор. Ташаккур. Баҳор пеш аз ҳама ба шумо Раҳмат ба шумо. муборак бошад, чун баҳор зебо ҳастед, баргизор сарсабз мемонед. Тамошобинони азиз, барномаи мо ба итмом мерасад ва мо дар ҳамин ҷо ба барномаи худ ҳусни анҷом мебахшем, вале раҳо намекунем меҳмони барномаамонро ҳамту ки раваду дигаргум кунем. Мо ваъда медиҳем ки боз рӯзҳои наздик, агар ки шумо истеъдоди ӯро қобили қабул дониста бошед, нависед зери комментария, боз мешавад ки меҳмони хонадонашон шавем, дар ҳалқаи падару модараш як барномаи хуб кунем ва ҳамин истеъдодро мо бояд дастгирӣ кунем. Агар шумо розӣ ҳастед ба фикру андешаҳои ман, пас нависед ва мо барномаи дуввуми худро бо Сафина Бону ҳатман рӯзе пешниҳоди шумо хоҳем кард. Тан сиҳат, хотирҷамъ ва муваффақ бошед. Ҳамеша дӯстдорони барномаҳои мо.